ассалому алайкум ба ҳама бародарони ютуб. Я мошини фурӯшӣ барои шумо пешниҳод мекунем. Мошини Каркрена нава, мошини Мисра патрул ном дорад. Мошин Каркрена мегӯяд ки срочно фурӯхта мешавад. Қарздор буда чида мегӯяд срочно фурӯхта мешавад. Мошин ягон ҷӯшайб надорад. Каркрена мошина агар коми харидор бошад, рақамҳои ҳисоб мешавад дар поини видео мемонам. Мошин ба нархи 50,000 сомонӣ мерафтай. Просто срочно фурӯхта мешавад. Агар занг шудан бо муомила дорад. Муомила дошта буданд. Бинем бародарон, срочно фурӯхта мешавад. Дар номаи баъдин бе сарпосо вуҷуд дорад. Дар мешинӣ гуфтам очень хороша машина. Свор мешавӣ, ҳай мекунӣ. Ҳар качи каминоша ҳамара мебинӣ. Диди машинаша ҳама бакалош нава ягон айба надорад. Ё бисмилла. Десен машина меҷқеш скоса ҳай шекни бародар. Ҳамаҷо 100%, просто срочно фурӯхта мешавад. Дар ноҳияи баҷон қарор дорад. Бо дигар ҷоша нишон медиҳ. Ина бо багаша хел бародаро симонша бо рақамҳои соҳибша дар таи видео мемонам. хайхтон як бор бинӣ, қариш алоқа кунем. Бо 50,000 сомон мешавад. Бо муомилаи хуба дорем бародар. Паноҳ ба худо, худованд нигаҳбон.